аввало саломи худро арз мекунам ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистон ва он мардуми тоҷиконе ки дар давлати Россия қарор доранд ва ҳамдардии худро баён мекунам ба модари ҷигарсӯхтае ки 2 рӯз пеш фарзанди азизашро аз даст дод. рости гапро гӯям, ман гуфтам ҳамин чиза комментировать намекунам, барои аз гуфтани мо ҳеҷ фоида нест. охи дар як қимат ҳамиқа бисёр нависиянд ки апа Фирӯза чӣ ба шумо хапен, ҳаматон бироен гап занен, ҳама ҳунармандо блогеро. афсӯс, мо ҳам фарзанд дорем, мо ҳам ҷигархунем барои ҳам модар, мо ҳам 2 рӯзаи ови дидомо қарор нест, баробари ҳамон модар мо ҳам гирёнем. не ки ин чизоро мо бояд давлатмон чорабинӣ кунад. калономон ҳаст ки ин чизоро ба назар бигиранд, ба мақомоти Россия муроҷиат кунанд. мо шаҳрвандо фақат як ҳафт дуо бояд кунем, халос дига дасти мо ҳечи намеояд. як чӣ гуфтаниям, мардуми тоҷикзамин, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, тоҷико ҳамавақт тоҷдор буданд, беш ҳеҷ када сар хам намекарданд. бихезен ҳаматон айму давлати урусо биёен, охи Тоҷикистон барбигардем, бигардем биёен. ҳамияти канони қоқ роҳати ҷон, ҳеҷ каули айгишнагӣ намардай давлатмон иқа пешравӣ кардестай. иқадар ҳар кас дар як кинҷи Тоҷикистон наход як ҷуда кор наева кор накуна. ё ки бирен дига давлато бирен кор кунен, нарен дига ҳамуҷа.